боз як шартномаи кории дигар миёни ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҳолат пули пардохт кардаи шумо баъдан месӯзад. Бо метавонем ки бе ягон мушкилӣ баъдан вориди Россия бошавед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк монед ва то охирша тамошо кунед. Барои кору фаъолият кардан дар Қатар шаҳрвандон аз синни 20 сола то 38 солаи ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд соли оянда барои кор бо Қатар раванд. яъне ки дар соли 2025 боз як шартномаи кории дигар миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қатар баста шуд, ки шаҳрвандон метавонанд барои кору фаъолият сафар кунанд. музди маош беш аз $600 аст ва хароҷоти сафару будубошро кор таъминкунанда пардохт мекунад. музди маош аз $600 зиёд мебошад ва хароҷот барои сафар кардан ба Қатар, яъне тарзи ҳуҷҷатгузориҳо, додани виза, дигар корҳо аз ҷониби ҳамун ширкате дода мешавад, ки ба кор шуморо таъмин мекунанд. дар ин бора дар хадамоти муҳоҷират гуфтам, ки кор дар соҳаи чорвопарварӣ, сохтмон, анбори мошинҳо ва хидматрасонӣ дар меҳмонхонаҳо аст. шаҳрвандонро агентӣ ба кортаъминкунӣ дар хориҷаи хадамоти муҳоҷират ба Қатар мефиристанд. шартҳои асосӣ донистани забони англисӣ ва надоштани доғи судӣ мебошад. нафароне ки доғи судӣ доранд ба он ҷо барои кор иҷозат дода намешаванд. ва мо доим барои шумо мегӯем, ки шаҳрномаҳои ба кор таъминкунӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар давлатҳо ҷои аз ҳама бовариноке, ки шумо метавонед дархост карда муроҷиат кунед. ин шаҳрномаҳо баста мешавад ба вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. ва айни ҳол гуфта мешавад, ки санаи қабули шаҳрвандон гуфта шидагӣ нестае, ки аз кай қабул мекунанд ва барои ба кор таъминкунӣ равон мекунанд. ва нафарҳое ки хоҳишманд мебошанд метавонанд ки рафта ба марказҳои машваратӣ омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар вазорати меҳнат муроҷиат намоянд ва худшона номнавис бикунанд. шаҳрвандоне ки аз 20 сола то 38 сола мебошанд. акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем. агар ягон нафари шумо границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳем барои аз нав кардани документҳои худтон, агар документ ҳам надошта бошед, ҳамин одамои боваринок мебошанд. рақамошон дар рӯи экран меброянд. зангшон занем, қатишон ҳамсӯҳбат шавем. юнусов нависонда: ассалому алайкум ака. баъди соли нав патент қимат мешавад. регистратсияам фалшивия. патентма 4 моҳа спорум мешавад. регистратсиятон фалшивӣ боша пешпардохт накунед патента. ба хотире ки мисол мегирем, агар худованд аввалаш ки мушкилӣ набиёяд ба сари шумо, яке мабодое ки дар ягон рей дастгиртон кунанд, барои фалшивӣ будани регистратсия шуморо метавонанд запрет навоез кунанд, яъне выдворениятон мекунанд. дар ин ҳолат пули пардохт кардаи шумо баъдан месӯзад. ҳамун регистратсиятонам хубош ки оригинал бикунед, дар ба задани боша, и ба фоидаи худтон мешавад бародар. субҳон нависонда: ассалому алайкум ака. вид на жителство дорам. мегӯям дар паспорт намешавад спорида. қонун кай меброяд барои қабул кардан споридан дар паспорти Русия. яъне ки шумо дар назар дошта бошед, ки дар паспорт споридан намешавад. паспорт гирифтана аз байн бурдагиам не, аз байн бурдагӣ нестам бародари азиз. ба мисли пештара метавонед гражданствои Россия бигиред. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. патенти ман аннулирован шидагиа. бояд чӣ кор кунам? ҳуҷҷат месупорам, отказ мегӯяд. патент ки аннулирован шидагӣ бошад, шумо баъди 1 сол ҳуқуқ доред, ки аз сари нав боз патент бигиред. дар ҳолати аннулирован шидани патент то 1 сола шумо гирифта наметавонед ҳамин ҳуҷҷата. алишер нависонда: салом ака. ман Россия омадам, дар таможни гости гуфта дуромадам. агар ман регистратсияма баъди 3 моҳи аввал продлит кунам, баъд Тоҷикистон бирам, бо омада метавонам? пешакӣ раҳмат. регистратсия продлит кардан муҳим нестае. муҳим ҳамие ки ҳозир шумо регистратсиятон дуруст бошад, қонунӣ бошад, дар ба задани бошад. 3 моҳе ки муҳлати мигратсиони карта буд мешавад. аз Россия биромаден, бо метавонем ки бе ягон мушкилӣ баъдан вориди Россия бошавед. яъне 3 моҳ пас ҳақ дорем боз обратно. як нафари дигар нависонда: ҳакама ному фамилияма адиш кардагим. равом ягон проблема намешавад. сабаби иваз кардани ному фамилиятона дар ҳамун фурудгоҳ метавонед ки бифаҳмонед. агар ба ягон сабабҳои запрет кардан набошад, ягон мушкилӣ намешавад. сангов нависонда: ассалому алайкум ака. печати фалшивӣ дорам. 3 штраф ай метро. неки документом ҳамаш қонуние. официални кор мекунам. ватан рам омада метавонам. печати фалшивӣ доштан 1 нарушения, 3 штраф доштан 2 нарушения.
шаҳрванди хориҷӣ дар як сол зиёда аз 3 штраф административни правонарушения ки бикунад, аллакай бо тариқи автоматӣ метавонад номша дар рӯйхати нафарҳои дохил кунад ки баромад запрет на въезд мешавад. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, ман документ надорам, то 5 феврал мерам депорт мешам. ҷавоб диҳед илтимос. Документ надошта бошед, дар таможни контрол ҳуҷҷатҳои заруриро ки аз шумо напарсанд депорт намешед. Вале ба хотири ана ҳамин нарушение ки кардагӣ номи шумо мумкин дар чорни списка бошад ва бояд шумо аз Россия берун бигӯед. Баҳодур нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, синни соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, мегам боло рафтае, ҳамин гап рост бошад? Не, чӣ хеле ки буд ҳамун хеле. Аз синни 18-солагӣ то 27-солагӣ. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Савол бошад дар комментария бинависонед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.